ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умед дорум ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо анами паплинои распродажаро нишон диҳам. бисёр мепурсидед ки боз ҳам ами распродажа шид набор кунед ва имрӯз ами хел набор пешниҳоди шумо мегардад. марҳамат, анами намуд паплин и доингай кабути баланди хушрӯвай нархаш 130 сомон. ҳамирӯзанги видео чизе ки ман нишон метиҳам 130 сомон як либос шай. ино 160 сомона будан. ҳозир 130 сомон. ина дӯстони азиз, анами намудам 130 сомон. ино қимат будан. чӣ хеле ки гуфтам то 200 сомона ҳами гил рафтагӣ буд я вақта. ҳозир бошад 130 сомон. ин ваяй паплини дубайский буд вайш. ана ин бошад доингай. паплини доинг беҳтарин ваёш сифатош марҳамат. инам 130 сомон. ази чанд ранг буд тамом шидай. анами рангаш мондай. беҳад ранги хушрӯй як дона мондагиай. ҳамҷада бисёр ями паплиное ки ман нишон додастам яктаи мондагиай. барои авай 130 сомони распродажаяй. ана ин анамин дар хотиртон бошад агар чӣ қадар нақс фурӯхтагӣ будем. қимат буд. иям ози 130 сомонай. ира ранге ки чӣ холкати мепӯшӣ. ҳам хел намудашам хеле метова, вале не и паплинай паплини дубайский. бе чӣ хол меша пӯшида. холас сифатои беҳтаринан. ҳамаш бо сангчошон хушрӯвай. анами намудам 130 сомонай. дидед? ям гули хушрӯвай. санги тирепире задагиай. санги сваровский. дӯстони азиз, ана и лёнай и 130 сомон аҳисобе ки сангаш сваровскиай. хамилён бошад бо қиматтарай. ина марҳамат. лёна чӣ хеле ки медонед қимат буд. ина ҳозир бошад 130 сомонӣ. нархи ҳамаша нархи як либосша дар назар дорум. касое ки опт мегиред боз ҳам аз ин нарх арзон мешава. вай дӯстони азиз, мо фақат интернет-кати кор мекунем. касе ки мехоҳад ки харидорӣ куна нависед. касе дар душанбе ҳаст дастафшик бурда бора шумода метия баъд пулша тие дастишда. хулас инаи тагангиша мози аввал луи витона нишон тием. бисёр хушрӯ мехариданша. ҳозир ҳами як дона ҳами рангаш мондагиай. нархаш 130 сомон. ана баъд ҳоҷиёна сафед. и рангам бисёр мегирана. дубайскиёй тозаи якум сортан як дона мондагиай. 130. ҳамеша дар хотир дошта бошед ки як донагӣ мондагиай ҳамаш қариб. ана баъд бо ана ин дубайский. и санги ами майдаи хамилён дора. санги 3D майдаи хамилён дора. беҳад сангаш хушрӯвай ине ки наметавонам дар видео аз наздик аҷоибай. хулас 130 сомонӣ. дӯстони азиз, ана ин намуд и ваеш медонед пахтагиай пилагиай. анами намуд материал марҳамат сангои тирепире дора. 130 сомон. ҷинсовка боринай. медонед материалш рангинам хеле ҷинсовкаай. пахтагии тозаяй. ана ин намуд тигр бошад дубайский. чӣ хеле гуфтум беҳтарин гилояй. ҳамин як донагиш мондагиай. дер накунед духтаракҳо. 130 сомон. касе ки бо оптум мегира арзон мешава оптумда. анаи дубайский нестай паплини слингай. нархи иям 130 сомон. ғафсаки хушрӯи сангашам бисёрай. оптум дӯстони азиз аз чандта ҳисоб меша боло? аз 10 та боло оптум ҳисоб мешавад. ина бинед. анамун слинга и рангаш бисёр хушрӯ. сангошонам фасон. сабукаки фасон. ина ду ранг 130 сомонӣ. ана лён. набинед лёнам 130 сомон. фаҳмо беҳтарин. тамошобинони азиз, ана боз ҳам як гили беҳад фасонаки хушрӯ барои шумо.
нархи инам 130 сомон. материалш чи ай? Паплини пахтагӣ. хулас сангакошон бо хамилионан. Сад буккакай. набинед гилшам чихе гилаки хушрӯ. нархиш 130 сомонӣ. дӯстони азиз, анаи дубайски ай гиленам хемаи дадора. санги сваровски. нархиш ирам ҳаме хел. нархи 3 метрш 130 сомонӣ. марҳамат. дар кор бошад нависед. рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран ҳастай. анаи намудуш бошад. ира беҳад бисёр харидорӣ карда будам подписчикони мо. бинед чихе гилаш хушрайка бутаки фасонак. сангакошон сваровскиёи хушрӯ. ярки. мана беҳтарин нархҳо бо анамин борои нав. хулас анаин рамашка. сангаш бо ира хамилёнай. иям ҳама хел 130 сомонӣ. анавзи бо як гули фасони дигаша нишон метем. баъд ҷамъ баст мекунем видеора. дӯстони азиз, анаи намудуш материалаш лёнай. мана санги сваровски задагиай. плюс минус нархиш 130 сомон. ина каседа дар кор шавад нависед. мо доставкара мефаҳмонем. каседа душанбе ҳаст. аввал бурда метиҳанд бора, баъдан сумша метиҳед. аз шахсоне ки барои ноҳияҳо заказ кардан мехоҳанд, шумо аввал пулша мегузаронед, баъд мо бора равон мекунем. хулас саломат бошед. хайр. то видеоҳои оянда.